вазорати адлияи Русия феҳрасти расонаҳои хабариеро нашр кард ки ба онҳо мақоми агенти хориҷӣ насб шудааст. Ба ин феҳраст аз ҷумла Садои Амрико, Радиои Озодӣ ва барномаҳои вижаи Радиои Озодӣ шомил шуданд. Ин феҳраст дар асоси қонуне тартиб дода шуд ки моҳи ноябр дар Русия қабул гардид. тибқи он ба расонаҳое ки аз хориҷа маблағгузорӣ мегарданд мақоми агенти хориҷӣ дода мешавад. қонуни мазкур ба мақомоти кишвар ҳақ медиҳад ки алайҳи матбуоти хориҷӣ дар Русия таҳрим ҷорӣ кунанд. Дар ин мавзӯъ аз раҳбари бахши Радиои Озодӣ Андрей Шари суол кардам. бояд гуфт имрӯз аллакай дар ҳузури хабарнигорони мо думаи давлатӣ тарҳеро қабул кард ки бар пояи он мо дигар ба парлумон роҳ дода намешавем. дар бораи он ки фаъолияти Радиои Озодӣ дар Москав дар кадом шакл идома хоҳад кард ҳанӯз чизе маълум нест. мо ба унвони Вазорати адлияи Русия нома фиристодем то ҷузъиёти қонунро ба мо шарҳ диҳанд. гап сари он аст ки ислоҳот дар қонуни марбут ба васоити ахбори оммаро ҳам созмонҳои ҳуқуқии байналмилалӣ ва ҳам шӯрои оид ба ҳуқуқи инсон ва рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ назди президенти Русия ба боди танқид кашиданд. мунтақидон мегӯянд ки қонун хому саросемаҳолона аст ва онро метавон ба гунаҳҳои мухталиф шарҳ дод. муҳтавои мушаххаси маҳдудиятҳое ки нисбат ба Радиои Озодӣ дар Москав пешбинӣ мешаванд феълан маълум нест. аз ин хотир мо феълан кори худро чун қаблӣ идома медиҳем ва мунтазири ҷавоби номаи худ ҳастем. вобаста ба посух муассиса тасмими худро хоҳад гирифт. хуб то ҷое мо медонем дар Русия Радиои Озодӣ, кори Радиои Озодӣ пештар аз ин қонун ҳам маҳдуд шуда буд, яъне шумо то ин вақт ҳақ доштед ки дар рӯи мавҷи FM барнома пахш кунед ва баъдан ин ҳақро аз шумо гирифтанд. бале ин дуруст аст. 15 соли пеш бахши русии Радиои Озодӣ дар сартосари Русия 36 ретранслятор дошт. баъдан дар пайи истифодаи ин ё он қонунгузорӣ ва ё аз раҳ задани раҳбарони ин расонаҳо мо имконияти мавҷпароканиро аз даст додем. мо барномаҳоямонро дар Москву Санкт Петербург рӯи мавҷи FM пахш мекардем. соли 2012 бинобар ворид кардани тағйирот дар қонуни васоити ахбори умум ва талаби сабти номи дубораи шахси ҳуқуқӣ мо натавонистем ин корро анҷом бидем ва аз ин имконият ҳам маҳрум шудем. ҳоло мо 24 соат дар интернет барномаҳои худро нашр мекунем ва дар Литва барои пахш дар мавҷи FM ретранслятор дорем. муассисаи Радиои Озодӣ низ ба қобили муқоиса набудани вазъи расонаҳои русӣ дар Амрико ва расонаҳои амрикоӣ дар Русия таъкид мекунанд. журналистони мо дар Русия мавриди ҳамла қарор мегирифтанд ва ҳатто дар ин маврид парвандаҳои ҷиноӣ ҷо доранд. мо барои пахши барномаҳоямон низ маҳдудият дорем, аммо шабакаи русии Russia Today дар Амрико тавре мо медонем тариқи телевизиони кабелӣ барномаҳояшро пахш мекунад ва журналистонаш озодона фаъолият доранд. аз ин рӯ дуруст нест ки мегӯянд расонаи русӣ дар Амрико ва расонаҳои амрикоӣ дар Русия мавқеи баробар доранд.